моҳи майи соли 1992 рӯёрӯйиҳои тазоҳургарони ду майдони шаҳидон ва озодӣ дар маркази душанберо тақсими силоҳ ва хунрезӣ кашид ва амнияти тоҷикистонро барои 11 сола зери суол бурд. من خودم شاهد آن بودم که در میدان شهیدان چطور سلاح آمد وارد شد و مردم سلاح گرفتند. تلویزیون رسمی همون وقتا مسلح شوی میدان آزادی رو نمایش میداد. در حکومتی همون وقتای رحمان نبیوف. силоҳ дар ҳарду майдон зери дасти афроде шуд ки баъдан онҳо ҷангсолор шуданд, зеро аксарият ин силоҳро дар баробари ба истилоҳ душманони худ нафарони барояшон нохушоянд ва интиқомгирӣ истифода бурданд. аммо ин ҷангсолорон кӣ буданд? اینو اگر ما لیدر وایو در اون وقت گفتم مشکل است، لیکن لیدر شدن یک باره. مثل بگیریم فرانت خلقی را در کلوب سنگک سفر رو تشکیل کرد. اگر خیلی بگیریم وای مثلا پیش سود شدگی بود و در قید مخصوص بیستود. از طرفی اگر این طرف بگیریم بعد میدان شهیدان پراکنده شدن همش مثلا دموکراتو برای چی که ستاد ساختن، ستاد نجات وطن که نامنویس کردن در اونجا قریب چند هزار آدم نامنویس کردن که گویا طرفدارای همو را یراق تقسیم کردن بایا. соли 1995 замоне ки дар тоҷикистон ҳанӯз миёни нирӯҳои даргир созиши сулҳ ба имзо нарасида буд, бар изофаи расидан ба мансабҳои муҳими давлатӣ гурӯҳи бузурге аз ҷангсолорони фронти халқӣ ба парлумони кишвар низ роҳ ёфтанд. дар парламент аз ҳисоби командирову боевику 20% буда тахмин. қомондон вай ба худашу ба силоҳаш боварӣ дошт ва гапе ки барои вай маъқул буд ҳамонро гузарондан мехост дар парламент. мегуфтам гапро. барои вай фарқаш набуд ки ин гап ба калоншавандаҳо маъқул аст ё не. бисёр маҷлисҳо, сессияҳои маҷлиси олӣ буд ки раҳмонов маҷбур мешуд қатъи ин қомондонҳо ба забони қомондонӣ гап занад. мисал вақте ки сухан дар бораи бозгашти мухолифин ба тоҷикистон сухан мерафт, қомондон вакилҳои ҳукуматӣ зидди бозгашти мусаллаҳонаи оппозитсия ба тоҷикистон буданд соли 97, 96 و 97. یک ساعت قانون بودجه جمهوری قبول کردن، قانون درباره اندازه یک نیم صفحه دوام کرد. این خیلی فهم شد. متخصص هم نبودن که در کدام کمیته پارلمان به کار بروند. خب برعکس اونجا خلل میرسوندن. هر چی که هدف داشتن هم در کمیته ها تقسیم شدن، کمیته ها را مجبور میکردن که هدف های اونها را برآورده کنن و قانون ها هم خیلی قبول شود. аммо қудрати ҷангсолорон дар ҳукумат натавонист дуру дароз идома кунад. танҳо як даври парлумон ваколати худро онҳо нигаҳ доштанд. барномаи ҳабс кардани ҷангсолорону аз байн бурдани кадоми онҳоро ман бовар дорам ки дар ибтидо баъди сулҳ ҳукумат надошт. фақат камбудии ҳукумат ҳамин буд ки як мудирияти хуб надошт. дигар хел муносибат кардан намешид ҳамон вақта. اگر اینا را ما سرکوب نمیکردیم سری وقت هر یک کدومش جوش در حکومت اگر در جوش نمیماند اینا را هیچ وقت خیلی تیز نمیشد به روز ما نمیرسیدیم. аксари кули ҷангсолороне ки оғозу анҷоми ҷанги шаҳрвандӣ бо исми онҳо иртибот мегирифт, имрӯз дар саҳна нестанд, ё кушта шуданд, ё зиндонӣ гаштанд ва ё хомӯшӣ ихтиёр карданд. ёқуб салимов барои 15 сол, муҳаммадрӯзӣ искандаров барои 23 сол, ғаффор мирзоев барои як умрӣ пушти зиндон рафтанд. хуҷа каримов ва маҳмуд худойбердиёв аз тоҷикистон фирор карданд. мирзо зиёев дар шарқи тоҷикистон кушта шуд. султон чолов аз маризӣ фавтид. қурбон чолов ва саид шошамолов саҳнаи низомиро ба ҳаёти мулкӣ табдил доданд. суҳроб қосимов ҳам аз саҳнаи низомӣ канор шуд. феълан садҳо тан аз размандагони ду ҷониби фронти халқӣ ва иттиҳоди нирӯҳои мухолифин пушти зиндонҳо ба сар мебаранд ва қарор аст бар асоси қонуни авфи ба истилоҳ тиллоии соли ҷорӣ теъдоде низ аз ин размандагони собиқ авф шаванд.